беҳрӯз 20 сол дорад. вақте ӯро аз ятимхона ба фарзандхона гирифтанд, хурсандиаш поён надошт. як сол якум рафтам, хурсанд будам. хурсанд шидам ки ҳавай одам моро нигоҳ кард. омадам пурсидан ни бача чӣ хеле бача хеле характер дорад, хеле феъли рафтор дорад. чун беҳрӯз падару модар ёфт, ба ояндаи хуб умед кард, аммо баъди як сол он ҳам рафт ба бод. вақте дар он хона тифл ба дунё омад, муносибати волидайн бо беҳрӯз тағйир ёфт. муомилашон дига хешид. гап намезаданд, янги дастархонашон адени буд. мерафтам ва ё дастархонашонро ҷамъ мекарданд ва ё ӯ хонаи дигарида мерафтам мешитам. янги бегуна. вақте ман димбора интернет омадам, ба муаллима манда савол дод. кабинет аз парводкарди идораи директор гуфт, чӣ проблема шид ки ай хонаи ва ё рафтӣ? ягон чизи беодобӣ кардем, ягон чиз кардем? гуфтам не. дар ятимхонаҳои тоҷикистон чунин ҳодисаҳо камназир нест. гулчеҳра моқадамова аз соли 1998 то 2008 раҳбари мактаби интернати кӯдакони ятиму камбизоати рақами 4 шаҳри душанбе буд. мегӯяд мухолифи ба фарзандӣ додани кӯдакон ба ҳар оила аст, чун шоҳиди баргардонидани онҳо будааст. медонад ки ба равони кӯдак ин ҳодиса чӣ таъсир дорад. 2 нафар духтаракро дар солҳои ҳамин талотум модарашон ба ҳамин зани рус ҳамсоя будааст медиҳад. ҳамин хел кӯдаконро дар бозор мепартояд ва вақте ки онҳо омада буданд, онҳо аллакай як кӯдаконе буданд ки аз дигарон мегурехтанд. зарбаи асосӣ ва ё ба омада буд. беҳрӯз ки дар ятимхона ҳунари кандакориро ёд гирифта, ҳоло аз ҳамин ҳисоб зиндагиашро пеш мебарад. рӯзе бо ҳамсари ҷавонаш бо лаъливу дастурхон ба хонаи волидони муваққатиаш рафт, вале касе дарро ба рӯи онҳо боз накард. биё як рӯз дар хона шидагем, манту кардам чӣ кардам? биё як бор хонатон равем, хонабудагиатона хабаргирӣ. ман гуфтам майли биё медем. хетем рафтем ки дара басини мо ҳуй накардам. ина гуфтам занак оқибати зиндагии мо ина чӣ? дар ҳоле ки аксарият дар тоҷикистон аз мушкил будани ҷараёни фарзандхонӣ нигаронӣ мекунанд, ин мураббияи собиқадор мегӯяд тарбияи фарзанд масъулияти азим аст. шахсе ки ӯро ба фарзандхонӣ мегирад меҳрубон бошад, дилсӯз бошад, на барои канизӣ, на барои кори хона, балки ҳамчун фарзанд барад. дар зим дини ислом ҳам ба сарпарастӣ ва тарбияи худ гирифтани ятимеро ба ҳар оила бузургтарин савоб медонад ва ранҷондани дили ятимро шариат лоиқ намедонад. то оятҳои сариҳ ва ошкор омадааст ки қуръон мефармояд ки аъуду биллаҳи минашшайтонир раҷим ва аммал ятима фала тақҳар. шумо агарчи ба ятим некӣ карда натавонӣ, бо мабодо коре макунӣ ки дили ятимеро биранҷонӣ. ҳадиси дигар ҳам ҳаст дар ин бора ки пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст ки хайру байтин фил муслимина байтун фиҳи ятимин юҳсину илай. беҳтарин хона, яъне агар инсоне бихоҳад ки дар хонадонаш худованд хайру баракатро нозил гардонад, ҳаёташ муборак гардад, умраш дароз шавад, тану ҷисмаш солим бошад, ятимеро ба кафолат гирад, ятимеро кӯмак бикунад. барои ташвиқи мардум ба фарзандхонӣ соли 2015 парлумони тоҷикистон тасмим гирифт муқаррароти ба фарзандӣ гирифтани ятимон дар кишварро нисбатан осон кунад. дар ятимхонаҳои тоҷикистон беш аз 46 000 нафар ба тарбия фаро гирифта шудаанд, аммо на ҳамаи онҳо ятими куланд. то 2 соли пеш дар ин кишвар 3900 ятимро ба фарзандӣ гирифтанд. аммо рӯшан нест ки чӣ теъдод аз ин фарзандхоншудаҳо мисли беҳрӯз мусоҳиби мо дубора ба ятимхонаҳо баргардонида шуданд. имрӯз ӯ берун аз деворҳои ятимхона зиндагии худро пеш мебарад. баъзан бо нигоҳ ба кӯдаконе ки дар оғӯши волидони худ аз меҳрубониву навозишҳо бархурдоранд, аз наврасии худ ва як муддати хеле кӯтоҳ соҳиби падару модар шуданаш ёд меорад.